соли гузаштаи 2018 мавриди иҷрои корҳо дар сохтмони нирӯгоҳи барқи обии Роғун 6 нафар ҷон бохта ва 7 нафар ҷароҳат бардоштанд, ки 2 нафари онҳо шаҳрвандони ҷумҳурии халқии Чин буданд. ин оморро раиси хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории Тоҷикистон рӯзи 4 феврал эълон кард. вақте ки дар як навқи наздики толори трансформаторро корои таркишӣ бурданд, коргароне ки бояд меомадан дар толори трансформаторро коргароро мебароварданд, аммо набароварданд. дертар омадан ё ки фаҳмода натонистанд, то тарҷимонро файро карданд, тарҷимон омад ки о таркиш кард. 2 нафар шаҳрванди Хитой ҷароҳат бардошт. нирӯгоҳи барқи обии Роғун яке аз бузургтарин тарҳҳои иқтисодии Тоҷикистон ба шумор меравад ва барои бунёди он 14 000 коргар ва мутахассисон фаъолият доранд, ки дар миёни онҳо бар изофаи кормандони маҳаллӣ мутахассисон аз Эрон, Чин, Италия ва Русия низ ҳастанд. дар маҷмӯъ соли 2018 дар бахши саноат ва кӯҳкории Тоҷикистон 20 нафар коргарон мавриди иҷрои корҳо қурбон шуда ва 20 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. боз ҳам дар шумори қурбоншудаҳо аз шаҳрвандони хориҷӣ чиниҳо буданд. дар ин ҳодисаҳо 5 нафар шаҳрвандони Чин ҷон бохтанд. раиси хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва кӯҳкории Тоҷикистон ҳодисаи ба ҳалокат расидани як шаҳрванди Чин дар корхонаи тавлиди хишти Экваторро чунин тавзеҳ дод. ёрдамчӣ директор омадан панҷаро ки набуд, дар дуруни ҳамун асбобие ки лойшӯри гардидан хел пора гирифтанд, одами саат нагирифтанд, пора гирифтанд, хел як сумкам нашид дуростига баровардан шайдурило. сабабҳои аслии сар задани ҳодисаҳои нохуш дар истеҳсолот ва коркарди маъданҳои кӯҳиро масъулини хадамот, беэҳтиётии кормандон, риоят нашудани қоидаҳои бехатарии фаннӣ, таркиш ва истифодаи техникаҳои ғайриқобили истифода унвон карданд. хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва кӯҳкории Тоҷикистон мегӯяд, тибқи қонун ба зарардидаҳо дар чунин ҳодисаҳои истеҳсолӣ 12 маоши миёна ва кормандони фавтида 60 маоши миёна пардохт карда мешавад. ҳамчунин агар ҳодиса бо айби корхона сурат гирифта бошад, он корхона низ аз сӯи хадамот ҷарима карда мешавад.